ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, дар имрӯза навор боз 12 хонаи дигар нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. хонаҳои мусарриф мешаванд аз 50 000 сомонӣ. ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе арзон, аз шаҳри Бохтар, Хурҷанд, Ваҳдат, аз дигар ҷоҳам ҳаст бардорон ки ҳамаш баҳри шумо омода мекунем. заминҳои холӣ, заминҳои фурӯшӣ арзон аз территорияи Душанбе ҳам ҳастаи ва хонаҳои тайёрам ҳаст бардорон ки 50 000 100 000 ҳамин хел болотар ҳастае. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дакорае. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен, инам хел сурат маълумот чоро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 150 сомонӣ. мо бошад навора сар мегӯям, то охираш тамошо кунен, лайкотон нагузорем ва навора дар WhatsApp имо падиса кунем. марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 4 гуфтагӣ аст пеши мактаби навда. шаҳри Кӯлоб қитъаи 4 пеши мактаби нав мега соҳибшон. ҳамагӣ 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ ки якта калидор кухни бания мега дурни хона дастае. чӣ хеле ки дар навор дидасе хона коробка бад болош нопӯшонда астае. боз як 50 намуд дигар дарахтони мевадиҳанда дорад ки дарахтои 1 сола, 2 сола, 3 сола ҳам хеле дарахтҳо ҳаста бардорон ки дар инҷа обсвечам ҳастае. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мега омода дар нимтон афрӯ карда хонаи арзона ки нархи хона мегӯяд 50 000 сомонӣ аста ки бо арзон мешавад. ин болош ҷои боғ кардагӣ аста ки дарахтони мевадиҳанда дорад. ҳамин замин ҳамашон дар инҷа ҳамаша якта када метиҳанд 12 сотиқ заминае. нархи хона қатъи замин мегӯяд 50 000 сомонӣ аста бо арзон мешавад. срочно мега пул дар курае. сета рақам дорад, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия имо васита пайванда кадоме ки мехарад муомила дорад марамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар ҷамоати Камсамол гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Қумсангир ҷамоата деҳаи ё ки намедонам ҷамоат ё деҳа мешавад, Камсамол гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳамагӣ мегӯяд 21 сотиқ замин астае ки 4 дар хона кардагии тайёра бадрон, якта калидор ошхона бания кухни мегӯяд дурншта бадрон. якта калидор мегӯяд, дута зал мегӯяд, ванна ва ошхона бания мегӯяд дуруни хона астае. камтар суратҳои хона хира омадага, барое ки суратҳоша нито гирифтиам, лекин мегӯяд хонаҳо дар оншон ремонти средни нормалия мегӯяд барои зиндагӣ мешавад. 4 дар хона мегӯяд, дута мисол ҷои зал аста мегӯяд, якта калидор ва ванна ошхона бания мегӯяд дуруни хонада. дарахтони мевадиҳанда дорад, ҳоҷатхона отделни, гирди хона маҳкам мегӯяд, обсвети доимӣ дорад. ҷои беҳтарина мега соҳибшон омада мега бинанд ё ки маълумотои пурраша мега тариқи телефон метиҳам. нархи хона мега обши мега 300 000 сомонӣ аст бадрон бо арзонтар мешавад. ина рақамҳои Россия аст. дар ин рақамҳои Россияшон имо WhatsApp пайваст дорад ва ин рақамҳошон кор мекунад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% ҳамаш шароитош муайян астае. омада аз пеш бинед мега маъқултон шуд, яъне арзон карда метиҳед мега соҳибшон. камтар суратҳои хона хира аст, лекин агар хоҳем суратҳои нав ё видеоша ба шумо равон мекунам. ҳамагӣ бо нархи 300 000 сомонӣ арзонтар муомилаи хуб дорад. хай марамат, хай бо қатишон гап занем, бо маълумоти бештарша соҳибашон ба шумо мефорам. марамат занг занед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар 34 микрорайон мегӯяд соҳибшон. шаҳри Хуҷанди Бостонӣ 34 микрорайон. духонага квартира астае ки дар 3 мошина қарор дорад. 45 квадрати метр бо обсвет таъмин астае. ошхона, бания, кухни, термис дорад бадрон. хона мегӯяд ремонти средния барои зиндагӣ мешавад, яъне ки на квартира мегӯяд ремонтш на зури на безе, яъне ки ремонти 60% барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. хона мегӯяд без пасрек мегӯяд, яъне ки агар шумо занг занед соҳибашу прамои худашон мебад бе ягон пасренник. нархи квартира мегӯяд 240 000 сомонӣ аст бо арзонтар мешавад. мегӯяд одамони харидор мегӯяд бошанд арзонтар карда метиҳед мегӯяд срочно сум дар курае. шаҳри Хуҷанд 34 микрорайон наздикишда мактаб, мағоза ҳамин хел чизо ҳастае. маърамат рақамҳошон тисел аст, кор мекунад. ҳамин тисел рақамҳошон метавонед бештар маълумотро занг зада гирем. шумо дам агар амхали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин ҳам хел сурат маълумот чоро кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкото нагузорем ва навора падлисаш кунем. чорум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Чорбоғ гуфтагӣ аст соҳибшон. намедонам мисол ҷамоат меша, кӯча меша, мисол
ҳамихел шаҳри Душанбе ҷамоати Чорбоғ мегӯяд бардор ин аз маркази шаҳр мегӯяд болотара хеле мегӯяд соҳибшон бо хай маълумоти пурра ва аниқша мегирем ки Чорбоғ ҳамагӣ 4 сотиқ замин дорад ки хеле гирдаш як тарафаш маҳкам аст аз тарафи ҳамсоя ва се тарафи дигар шӯй аст ки замини обия мегӯяд дар инҷа одамо зиндагӣ доранд замини холӣ бо нархи 65 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон шаҳри Душанбе дар Чорбоғ 4 сотиқ замин нархи замин мегӯяд 65 000 сомонӣ аст боз муомила мешавад. Дӯстон хай бо занг зада маълумоти пурра ва аниқташа аз соҳибашон гирем бошад навора давом метем то охираш тамошош кунем. Панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар профсоюз гуфтагӣ аст наздикии Пайкар ва супермаркети София гуфтагӣ аст соҳибшон ва пеши ресторани Олимсомон гуфтагӣ аст соҳибшон ресторани Олимсомон ҷои хуб дар мегӯяд соҳибшон як хонага квартира аст ки ду хонагаш кардаган дар 4 мошина қарор дорад 30 квадрати метр бо об свет таъмин аст ошхона баня кухни термис ва кондитсионер дорад кондитсионер ва қолиношон қатишон метия мегӯяд хона мегӯяд евроремонт кардаги аст бо сатҳи баланд бе ниҳоят точкаи хуба мегӯяд ҳамаи маршрутка мегӯяд ба пеши хона мегзарад маршруткаи 27 47 10 19 54 52 15 16 28 ҳамин хел чизо мегзара мегӯяд бе ниҳоят ҳамаи самт мегӯяд маршрутка ҳаста нархи квартира мегӯяд 275 000 сомонӣ аст бародарон бо арзонтарам мешавад мегӯяд омада аз пеш мегӯяд маъқултон шед арзон кардан метиҳем пеши дом дар мегӯяд площадкаи мисол калон ва детский сад яъне ки садик ҳамин хел чизо наздик ай одамони харидор бошанд мегӯяд дар ҳамин рақам мегафон занг зананд қатитон муомила мекунам дӯстон аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонам мегузорем ва навори мо дар ватсапи мо подписа мекунем то охираш тамошош кунем. шашум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар пеши дарвозаи птитса фабрика гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри Ваҳда пеши дарвозаи птитса фабрика ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин мегӯяд бадрон ки мисол 18 ба 18 мегӯяд 3.5 сотиқ замин гирдаш мегӯяд маҳкам аст дарвоза часпондага мегӯяд соҳибшон дар инҷа мегӯяд обсвет ҳастай қатиш бои қасанг ва времика фундаментам дорад бадрон ки барои ҷои хона кардан гирди замин маҳкам дарвоза часпондагӣ обсветам дорад ҳамагӣ бо нархи 70 000 сомонӣ мегӯяд нархи ҳамин замин аст бо арзонтара мешавад одамо ки мегӯяд мехарам мегӯяд омада бинам мегӯяд арзон карда метиҳем боз камта ниҳолои дарахтиам дорад рақамои телефоншон мегафон аст кадоми шумо замин мехаред аз шаҳри Ваҳдат ина ба шумо вариантои хуб аст бо муомила дорад дӯстон аз лайкотонам фаромӯш накунед навора падисаш кунед квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инашам аст аз шаҳри Ваҳдат аст ки дар кӯчаи Сомониён гуфтагӣ аст назди корхонаи молия яъне ки пеши гардиши прокуратура мегӯяд соҳибшон шаҳри Ваҳдат кӯчаи Сомониён 31 назди корхонаи молия гардиши прокуратура квартира мегӯяд арзон карда метиҳем бо ремонтҳои замонавӣ духонага квартира баъдрон ки дар 4 мошина қарор дорад 40 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ошхона баня кухни термис дорад дар ин хона баъдро ҳама чи аст не ки нагуфтия ки ҳамаша метиҳа наметиҳа инаша аниқ карда метиҳем аз ҷиҳат мисол холодильник кондитсионер телевизор ва мисолам хали чӯ аст ки қатиш метиҳа наметиҳа инаша аниқ кардагӣ нестанд квартира мегӯяд ремонтҳои замонавӣ бо сифати баланд 4 ошина бо нархи 250 000 сомонӣ мегӯяд нархи квартира аст бо арзона мешавад ина рақамо мегафоншон нависта аст кадоми шумо харидори аниқ бошед маълумотҳои пурра ва аниқташа аз ҳамин рақамо мегирен шумо дар мавқеи квартираҳои фурӯшии замин хона мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад бардорон шумо сурат маълумот шуда ки мо намехи фурӯшда мегузорем лайкора занед навора падисаш кунед ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон инашам аст аз территорияи Ваҳдат аст ки тарафҳои деҳаи Истиқлол гуфтагӣ аст соҳибшон шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол ҳамагӣ 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона баня кухни дарахтҳои мевадиҳанда ва ошхона баня ҷои кухни аловхона ҳамин хел чу отделиям дорад обсвет мега ҳастай замин мега хай кушода аст 6 сотиқ замине ки бадрон гирдаш маҳкам дарахтони мевадиҳанда дорад срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ барадорон бо арзонтарам мешавад мегӯяд срочно пул дар кунед даруни хонаҳо хай ремонтро барои зиндагӣ кардатон мешавад нархи хона 200 000 сомонӣ барадорон арзонтар мешавад омада бинед мегӯяд соҳибшон
рақами телефоншон тисел аст кор мекунад кадоми шумо мехарен марҳамат дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ҳаста аз шаҳри Душанбе аз пойтахт пеши корвон мегӯяд соҳибшон, яъне ки доми нав аст ки 2016 сол мегӯяд омода шудааст. духонага квартира бардорон ки дар 4 ошина қарор дорад, 39 квадрати метр. хона бардор ремонташ нопура аст ки шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ ва дар тирезаам дора мега фақат як рангу бор ҳамин хел коро мондага мега соҳибшон. бе ниҳоят ҷои хуб дар мегад, фақат ҳамин гуфтиян ки пеши корвона мега домои нав аста. маълумотҳои пурра ва аниқташа мегирен. нархи квартира мега 230 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад мега соҳибшон. омада аз пеши маъқул шуд муомила мекунем. ремонти хона нопурра бадонед, яъне ки нимкола аст ва аша худатон мекунен. рақамошон аст мегафон кор мекунад, марҳамат дигар маълумотҳои пурраша гиред. назди бозор, мактаб, мағоза ҳамин хел чизо ҳаста. дом мегад 6 ошина дар 4-маш қарор дорад. маълумотҳои пурра ва аниқта аз рақамҳои поёмда марҳамат. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, тарафи шаҳри Бохтар мешавад ва ноҳияи Вахш. лаби роҳи калон дар мегад, деҳаи таги бед. ҳамин хел маълумотҳо нависидам. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ошхона баня кухня дорад. даруни хонаҳо мегад неки ремонти хуб кардагӣ бадорон. об свечам ҳаст, гирди хона маҳкам, дарахтони навниволам дорад. ҳамагӣ бо нархи 100 000 сомонӣ мега фурӯхта мешавад. яъне ноҳияи Вахш, деҳаи таги бед. маълумотҳои пурра ва аниқташа аз рақамошон бигиред. хонаи арзон 100 000 сомонӣ аст ки ай ноҳияи Вахш. кадоми шумо ки мехоҳед рақамои мегафоншон нависида аст, маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон мегирен. як калидор ҳаммом мегад ошхона бо таъмири хуб мега вайшам тайёр аст. марҳамат хай бо занг зани хонаи арзон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, пушти стадиони Пахтакор гуфтага аст соҳибшон. пеши бозори фаровон мешавад ва пушти стадиони Пахтакор пеши компания Тисел мактаби 6та наздик бардорон. доми кирпични. як хонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад, 23 квадрати метр. ремонти хона хай хуба барои зиндагӣ мешавад. квартира ремонташ на зуди зуд на безеб, як ремонти 60% дорад. доми кирпични мега якум этаж, 23 квадрати метр. нархи квартира мега арзона ка мега 145 000 сомонӣ бардорон. бо арзонтара мешавад мега соҳибшон. хайна рақамошон мегафон аст, маълумотҳои пурра ва аниқташа аз соҳибашон мегирен. шаҳри Бохтар, пушти стадиони Пахтакор бардорон азиз. муомила дорад. чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки аз наздикои бозор ҳамин хел квартираи арзон ёбем, ина баҳри шумо ёфтем, омода карда пешкаштон кардем. лайкҳо разонед ва навора подлисаш кунем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ гуфтагӣ аст. 9 километр аз пост мега то хонара ҳамагӣ 1,5 километр роҳ аст. шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ 9 километр аз пост мега то хонара 1,5 километр роҳ аст. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёра. якта калидор ошхона баня кухня ҳоҷатхона дорад. гирди хона мегад маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад. об свечам аст, ҳуҷҷатҳои хона мегад 100%. хона мегад ҷои хуб дар мегад, омада бинед мега маъқултон мешавад, арзон карда метиҳем. нархи хона мегад 230 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад ё ки ягон вариантҳои алишам бошад мегад, мекунем мегад вариантҳои худтона пешниҳод кунем. ҳам алиши, ҳам сумкати, кадоми сумкати мегад арзонтар мешавад. ина рақамҳои телефоншон мегафон аст бадро, кадоми шумо мехарен маълумотҳои аниқ ва пурраша гирем. шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшии заминӣ, квартира, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхта набошад бадро, шумо метавонед ки сурат маълумот чорӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. хоб ин бо 12 хонаи фурӯшӣ мо. то видео омада худо нигҳбони ҳамаи шумо.